Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо навзен созен чанд вақте набромада будем эфир, ина бромадем. Зинда бошед, саломат бошед. Ягон савол бошад, тиен саволтонда ҷавоб метавам. Ва алайкум салом. Саломат бошен, зинда бошен, дӯстони азиз. Хуб, чанд вақт набромада будем, ай пишти кор будем. Зинда бошед, раҳмати калон барои сабр тоқатон. Билето ҳаст, билето рафтеста. Бозии мода иштирок мекардаги дар канали ман аз Тоҷикистон. Бозии мода иштирок мекардаги. Хуб, дӯстони азиз, 10 хона, 5 хона шаҳри Душанбе, 5 хона шаҳри Бухтар. Дита мошина, якта Land Cruiser 200-300 кадагия, якта Lexus RX 350, 100 дона пули конверти 500 сомонай, 100 дона пули конверти 1000 сомонай, 2 дона пули конверти 50000 сомонай, 1 дона пули конверти шоҳҷоиза 100,000 сомонай. Бози гиф монда, якта мотоцикл Suzuki 150 куба иштирок мекунад, 10 телефони Android. Бози кай мешава? Акаин дӯсти ман, мо билет дорем. Мо билетамон то охира нафрӯшем, мо бозира сар дода наметонем. Бози ман шуморо срокам монам, ӯ срок дар буд нашава. Ман дурӯғчӣ мебурам, чӣ дар кора? Баъд ӯ гапое ки гап мезанам ки фалон рӯз бозӣ мешава, иси мешава, усу мешава, ӯ гапо дурӯғ. Баъд нафрӯшам, баъд и билетон бимона, ман бозира сар дода наметонам. Шумо ба умед мешен, агар ман числои бозира гап занам, билетомон рафтеста, ина метонем бидроем модераторда, вайда модераторда мегумем, телеграмда мепартоем ҳамаи билетора, вай мекунем. Саломат бошен, раҳмат барои ответ мега. Саломат бошен, зинда бошен. Бачаҳои қимсангир нест? Билетоҳо задержка мешава. Барои чӣ задержка мешава? Бисёр одам телефоношона алиш мекунанд. Хеле телефона ки алиш кардан, ё сразу вай мекунанда, билетошон гум мешава, вай мешава. Саломат бош, ай қимсангир. Бачаҳои қимсангир, зинда бошен. Шуморо билетотон чанд донай? Общи количествои билетимо 50,000 донай. Нархи билетимо 100 сомонай. Дар Россия бошем, метавонем ки ай Россия прямой Душанбе Сити да партоем. Дӯсти азиз. Сабр чизи беҳтарине, сабр мекунем. Саломат бошен, барои сабр тоқатон ҳазор раҳмат. Зинда бошен, саломат бошен. Ҷое ки да бошен, набошен, сарбаланд бошен. Дӯсти азиз. Ака айси камтар холием, як ҳафта, якним ҳафта холием. Ҳар рӯз дар то шавад дубурӣ эфир мебурам. Якбори не дубурӣ. Дӯсти азиз. Раҳмат ака. Гап нест, саломат бошед. Чизе ки гап доред, гап занед.
ягон нуфаҳмиш боша бахшиш. Узур, ҳазор бор узур. Нуфаҳмиш, барои нуфаҳмиштон. метавонем ба фурҷа саволтонро тием. билет қариб омад акаҷон. Шигрона билет рафтестай. Шигрона билет рафтестай. Ака у хеле ки бугум ки ранги пусти семичка бори хеле не. Салом алейкум. WhatsApp мо удалид шид. Скачат айсари кади WhatsApp. WhatsApp айсар скачат кади. Ба кадом номер бошем, ба ҳамон номер бинависем. Ай кадом номер билет гирифтагиен ку, ба кадом номер WhatsApp да занг задагиен билет гирифта. Ай ҳамон номер занг мизанед, мо ёфта метем билеттона. Насиб бошад. Назиров Аҳлиддин. Чанд сомонай билет? 100 сомонай Аҳлиддин. Юра. Нархи билет 100 сомонай. бо як бор дига гуфтестам дӯстони азиз, ин кори осон неста ки як хело мешинанд, ина мардам ина WhatsApp-ш парида. ина билетша юфтан дар кора. Бодур Юсуфа. Дар галерея ҳаст билет ай WhatsApp удалид шид. Ай WhatsApp удалид шида боша, дар галерея боша, дӯсти азиз. Шумо як бор ай ҳамо WhatsApp-тон боду як бор ай WhatsApp-тон мада бинависен, ма ёфта метем. Иншоллоҳ рӯзи 12 ойлика гирам 10 дона билет мегирам. Саломат бошен, раҳмати калон 10 дона мегирем, 20 дона, 10 дона билет бигирем, 1 дона падарка. Бо як бор дига гуфтестам, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон, дӯсти азиз. мо ҳаракат кардестем, сиёмкаи нав кардестем, давдав кардестем. Мо ина як хело мега барои чи сиёмкаи бисёр намекунем, сиёмка намепартем, сиёмкаи бисёр мо расходи бисёр мешавад, расход калон мешавад, дӯсти азиз. Гап нест, бародар. Зинда бошед. бо як бор дига мегӯям, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. дӯстони азиз, метавонед саволотона тем бозии мода иштирок мекардагӣ 5 дар хона ай шаҳри Душанбе, 5 дар хона ай шаҳри Бухтарай, дута мошинаи Land Cruiser 200-300 кардагӣ, якта RX 350 Lexus-ай, 100 дона пули конверти 500 сомонай, 100 дона пули конверти 1000 сомонай, 2 дона пули конверти 50000 сомонай, 1 дона пули конверти 100000 сомонай. хуш омадем ба канали мо, ман аз Тоҷикистон. як сиёмкаи дига нав кардем, як сиёмкаи дига нав кардагием, насиб бошад запускат мекунем, худохоҳ 3-4 рӯз пас монтаж шакнем. ай клуб, сарка клуб, Данғара, хоб, Калхозобод, Қимсангир, Шаҳрӯз, Қарбудиён, ҳамара сиёмка кардагием. дӯстони азиз, ҳатман мепартоем. този 1 дақиқа.
бӯзии мо як 6 моҳ мегӯем ки рафтестай. бӯзии мо калон ёхи. ягон бӯзингар шумо гап намезанад чанд дона билет дора. 50 000 дона билет дора. салом алейкум. чанд дона билет? 50 000 дона билет дорем. приз монда 5 дар хона Айшари Душанбе, 5 дар хона Айшари Бухтарай. Дута машина, якта Land Cruiser 200-300 кадаги, якта RX 350, 100 дона пули конверти 500 сомонай, 100 дона пули конверти 1000 сомонай, 2 дона пули конверти 50 000 сомонай, 1 дона пули конверти 100 000 сомонай. бӯзии гиф монда, якта мотоцикл 150 куба Suzuki, 10 та телефони Android. я бор дига мегӯям хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. дӯстони азиз, ягон савол дига боша. Тин мо акас нав подписатсия кардагем. Саломат бошен, раҳмати калон. ина саволтонда ҷавоб додам. Ариц. Саломат бош Ариц. хиёл мекунем ки боз инаи Ариц наистай. хиёл мекунем ки билетфурӯшӣ хе ранги семечка мефурӯшӣ ё нум мефурӯшӣ дар бузург хали нестай, дӯсти азиз. ай билет харидорда савол-ҷавобаш бисёрай. ватсапда ай шав то саҳара ҳамаш пашти саволай. ё ки як вақте ки гап мезанем ки бахшиш мепурсем, успеҳ накардем, мегем одам бисёри бадай. мо одаморо бояд ҷавоб бутем ку. суханое ки гап мезанад. гап не зинда бошӣ. якум видео монда, подписатсия карда бошӣ, зинда бошӣ Ариц. Саломат бошӣ. Не ки мо ҳам ҳаракат кардестем. мо шуморо гуфта наметонем ку ними билета буфурӯшем, ай ним камша буфурӯшем, бигӯем ки бӯзира гузарондем, ина гузарондестем. мода мефора ки мусофирои ки мераванд ки кор мекунанд, дига мамлакатҳо кор мекунанд, соҳиби хона шиданиянд, дили ният шиданиянд, мода мефора ки ҳамун одамо соҳиби хона шаванд, бухту барахте нашавад, барои ки ҳози хел гап мезананд, исусу гап мезананд. мо агар мезгарондем ки мо давно мезгарондем хали бӯзира. ки вай бӯзира мо чун мекунем? бӯзии мо честне. барои камтар сабр тоқат мекунем. акаҷон реклама харен, аз дига блогерҳо тезтар мезгарад. раҳмати калон. барои насиҳати кардагитон раҳмати калон зуд беҳтарин. бо як бор дига мегӯям хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. дӯстони азиз, бидроем подписатсия кунем, суханои хушук гап занем. иншолло мезгаронем бӯзира. телеграм бидроен, пагаҳ телеграм бидроен, ҳамаи билетҳое ки касси билет дора, ҳам телеграмда полностью медрояд. саломат бошен, зинда бошен дӯсти азиз. ҳама вақт сарбаланд бошен, худтона эҳтиёт кунед.